намияи проектуш хонаи чоркунҷаи 12 ба 12 бо ғишти пухта бо нархи ҳозира рубли русӣ яъне 519 000 рубл мешавад. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад, яъне квадратни хонаи 12 ба 12. ҳамо проектамо разходша аз 0 то бучаша ҳисоб кардагем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамо хонаро бинем. хеле ки дидем ҳамо сурата ин ҳами хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародаро, ин ҳами проектуш хонаи чоркунҷаи 12 ба 12. надидед чихе десен ҳама размеруш ҳастаи мисол чорхонагай. анаи хона 4x4, ишам 4x4, ишам 4x4. се хонаи яхелаи 4x4. анаиҷа баня дора, инаи майда кухния, анаи калидорай. калидоруш 8.5 да 2 мешава. мисол баня 2 ба 2. анаи кухни 4 да 2 мешава. и хону 4x4 спални хонай. анаи меҳмонхона мешавад, калонтарай 4x6.5. проекти беҳтаринай бародаро, нами общий фундамент 82.5 пагони метрай. амира мо расходша аз 0 то охирша ҳисоб кардагем. ҳамашози ба шумо гап мезанем бародаро. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. ҳозир расходи фундамент ҳисоб мекунем. расходи фундамент дар 82.5 пагон метр 740 рехтагиан. ана семент 90 халта рафтагия 43 сомони, яъне сементи 500 3870 сомонӣ мешавад. арматура барои армировка кардан 85 дона рафтагия, арматури 16, яъне 25 сомонай, як донаш 6 метрай қариб 585, 2125 сомон мешавад. сим 10 килограмм барои ҳаму армировать кардан 15 сими 150 сомон. санг 2 камаз 500 сомони 1000 сомон. ана шебен 2 камаз 800 сомони 1600 сомон. қум 2 камаз 400 сомони 800 сомон. устопули бародаро, як пагони метрему фундамина 30 сомони рехтагиан 2475 сомон пули усто мешавад дар ҳаму фундамент. общий расходи ҳаму фундамент 12020 сомон шидагиай. расходи ҳам фундаменти хонаи 12 ба 12. ҳозир расходи стенаша гап мезанем бародаро. расходи стена бо ғишти пухта 2.5 метр баландӣ бардоштагиан. ана ғишти пухтаро бародаро мо нархи ҳозира ҳисоб кардагем. ҳозир дар ин момент ҳамин ғишти пухта 70 дирамай. ғишти пухта 19000 дона меравад дар ҳаму хонаи 12 ба 12. 19000 дона меравад, 70 дирами 13300 сомон мешавад. ана семент 80 халта меравад барои чиндан 43 сомонӣ 3440 сомон. ана қум 2 камаз 400 сомонӣ 800 сомон. сетка серулон 200 сомонӣ 600 сомон. ана сетка барои ҳаму хутон медонем барои ки барои бақувватшавӣ ҳаму стена мешавад. ана тол серулон 70 суми 210 сомон мешавад. устопули бародаро, стенара як дона ҳаму ғишта 40 дирами мечинанд устоҳо. ана ҳаму 19000 донара 7600 сомонда стенара устоҳо то охирша мечинанд. общий расходи ҳаму стена бародаро 25950 сомон фақат дар стена расход мешавад. стенае ки 2.5 метр баландӣ бардоштагиам бо ғишти пухта. ана расходи кириша гап мезанем бародаро. расходи кириша дар хонаи 12 ба 12. тахта барои болои девор, яъне
айтаи стойкаи лаг места 8 дона меравад. 6 метра 0.25 баруш 15 48 сомон. Мисол тахтаози камтар қимат шида 1 сум 2 сум қимат шидаги ай сабаби доллар қимат шидаги анамо нархи ҳозираша гап зесем ай нархи пешина камтар қимат шидаги ай 48 сомони 384 сомон. ана тахтаи стойка яъне лаг 50 дона меравад. 6 метра 0.50 яъне 50 баруш 15 100 дона меравад. 5000 сомон мешавад. 50 дона меравад 100 сомони 5000 сомон мешавад. ана тахтаи чорни бародаро 180 дона меравад. дар ҳамон хона 6 метра 0.25 яъне 200 баруш 10 30 сомони 5400 сомон дар ҳамон тахтаи чорни меравад. ана тахта барои кишани карават барои ҷои шифр тайёр кардан 60 дона меравад. 6 метра 0.4 яъне сараковка баруш 15 87 сум шидаги 5220 сомон мешавад. на рекаи пад шифр бародаро 65 дона меравад. 6 метра 5.5 як донааш 30 сомон ай 1950 сомон мешавад. ана бародаро шифри тоҷикӣ қадати мо ҳисоб кардагем. шифри тоҷикӣ 130 дона меравад. 50 сомони ай 6500 сомон мешавад. ана яъне ира кишаша мансарди мо ҳисоб кардем. яъне 1 метр хеле боло мешавад. баъд болош конверт мешавад. 1 метр ростакӣ болош конверт мезананд. ана тахтаи таи лаг яъне ай поён меса. мисол ай гирди хона меброяд 50 сантиметр 1 метр меброяд. аммо тахтаи аммо тахта 20 дона меравад. 6 метра яъне 0.25 200 баруш 15 48 сомони 960 сомон мешавад. мех обшумо 20 килограмм ҳисоб кардем. мех нархуш 10 сумия 200 сомон мешавад. ана мех бародаро 20 килограмм меравад. 10 сумия 200 сомон пули мех мешавад. усо пули бародаро як шифр 30 сомони мезананд. 3900 сомон устопули ҳаму кириша мешавад. обши расходи ҳаму кириша 29514 сомон фақат дар кириша расход шидагиай. ана ин буд бародаро расходи имрӯза. инамо ҳамаша нақша баровардагем. обши расходи ҳаму хона бародаро ба сомони 67484 сомон мешавад. ба рубли русӣ яъне 519000 рубл мешавад. яъне бо доллар 6957 доллар дар ҳамин проект дар ҳамин хонаи 12 расход мешавад. дидем чӣ хел дидем хонаи квадратнияй беҳтаринай 12 хонаи хубай. бо шумо метавонед ки ягон ҷоша изменени будрорен дигаргунӣ. мисол мо дарора инҷа мондагем тирезаҳоро мондагем. хай бо худтон бо дили худтон бо хоҳиши худтон метавонед ҷоҳошона иваз кунед. каседа ки аз куҷои маъқулай ҳамихе мо расходша просто мо расходша буровардем. яъне бо шумо худтон фикр кунед. мисол куҷое ки маъқул нест ҳамаша ба дили худтон иваз кунед. ана ин буд бародаро проекти имрӯзамон видеои имрӯзамон. ана касоне ки бо ҳамин проект маъқулай номерои имо ватсап дар писанди видео мешавад. дуроен нависен ҳатман мепад. агар видеои мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман лайк дар комментария нависен бародаро. чӣ намуд проекте ба шумо даркор мо ҳатман сиёмка мекунем ва дар бораш гап мезанем. боқӣ дар панои аллоҳ бошед. дар канал подписатсия кунед. аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.